ҷавонтарин роҳбарони дунё. Санна Марин, сиёсатмадори 34-сола, сарвазири Финляндия интихоб шуд. Ин зан пас аз истеъфои сарвазири пешини Финляндия ба ин вазифа омад ва айни замон ҷавонтарин сарвазири дунё маҳсуб шуд. Санна Марин пеш аз ба ин вазифа интихоб шудан вазири нақлиёт ва хадамоти алоқа буд. Айни замон ин зан дар 27-солагиаш раиси шаҳри Тампери Финляндия ҳам будааст. Санна Марин дар таърихи ин кишвар сеюмин зан мебошад ки ба ин вазифа интихоб шудааст. ҳукумати ин кишвар аз сӯи 5 ҳизби иттифоқ идора мешавад ки роҳбарони ҳар яки ин ҳизбҳо зан мебошанд. дар гурӯҳи роҳбарони ҷавони дунё Муҳаммад бин Салмон валиаҳди Арабистони Саудӣ ҳам дохил мешавад ки 34 сол дорад. Ким Чен Ин роҳбари Кореяи Шимолӣ бошад, 35 сола мебошад.